мана бародаро яксар ғуноҷини якумзой зоти шведияи қирғизӣ бародаро ғуноҷини якумзой буғузи наздики иншоалло ягон 15 рӯзи дигар вақт дорад барои зоидан. ғуноҷина тамошо кунед. беҳад ғуноҷини аҳли ҳаматарафа ҳамаҷиҳата ғуноҷинай, ҳам почабаландай, ҳам ғавсай, ҳам фасонай бародаро. ози аҳлиша тамошо кунед. гова аҳлиҳоша тамошо кунед. ба ҳазур мешини синаша мекаши меҷӯши ягон чӣ кор надорад. ина бародаро ина беҳад синаву бари фасон мекунад. халтаи синаи аҷоиб дорад. якумзой бовар кунед аҳлишда гап нестай. масали нархаш бошад 26500 сомонӣ, 26500 сомонӣ. боз муомила дорад. плюс даставка дар любой ҷои тоҷикистон. на раҳгаштанаш ина халтаи синаша тамошо кунед. мошоаллоҳ гов мешавад бародаро. гов ҳаме қадар мешавад. каседа маъқул шуда бошад занг зада харидорӣ кунед бародаро. ина ғуноҷини якумзой шведӣ қирғизӣ бародаро 26500 сомонӣ. картинкай беҳад моли фасонай. мошоаллоҳ чизай 26500 боз муомила дорад. даставка ҳам дорад. каседа маъқулай занг зада харидорӣ